ассалому алайкум бародарони азиз, ман ба шумо мехоҳам як чизро нишон диҳам, худатон дар ҳаяҷон мезанед. мо қарор дорем дар яке аз овулҳои деҳаи дарқ бо номи Мунҷ. ана нигоҳ кунед. хонаҳо анами хел сангин ҳастанд. хонаҳо сангин ҳастанд, мардум дар ин ҷо як муддати муайян зиндагӣ мекунад. ин ҷо бо кадом хотир меоянд мардум? ин ҷо бо хотири говчаронӣ, молчаронӣ ва ғайра меоянд. ман низ тасмим гирифтам ки имрӯз ба анҳамин ҷо барои дидани фарзандонам биёям. то дар ин ҷо дар ҳақиқат як ҷои хуб аст, як ҷои дилнишин астааст. тамошоаш сер намешавӣ. анами хатте ки дар пишти ман мебинед омадаги аст, дар он ҷо мардум алаф ҳизума кашида мефуроранд. аз ҳамон кӯ сурӯядро дар ин оби хунук мешӯӣ, хело роҳатафзо боз буда метавонад. анами дар анами хонаҳои сангин иқомат мекунад ва ин ҷо оғил ном дорад, ҷои говбандӣ, молбандӣ. гову молашонро мебанданд. ин тахминан агар хато накунем аз деҳа 12-13 километр, мумкин зиёдтар бошад, дуртар астад. ва дар ҳамин хонаҳои сангин, ин ҷо Афғонистон нест, Тоҷикистон аст. дидед? ва инҳо нигоҳ кунед, аз ҳисоби хунукии ҳаво бошад, рӯҳҳояшон кафида аст. лекин ширу дуға ба дараҷае мезананд ки анаи суманчаи мана, инами суманчаи мана гудакат хунук намекунад суманча? Молодец. Дидед? лекин як чизи хубашро мехоҳам дар шумо нишон диҳам. як чизи аҷоибодашро мехоҳам нишон диҳам дар шумо. дарёро бибинед. ин раҳи мошин аст, ман ба аними раҳ омадам. дарёро бибинед, ҷорӣ ҳастай доимо. аз ҳамин ба кору бори деҳот овора мешӣ. инами харва якум коре ки мекунӣ, сувор мешӣ. якум коре ки кунӣ, инами харва сувор шудана ёд мегирӣ. баъд аз он печаткота мепӯшӣ, ҳамин алафҳоро ҷамъ мекунӣ, дар хар бор мекунӣ ки ҳоз нишонтон мекунам ки чӣ хел мешавад. ё пирок бисмиллаҳ. صدای نکند اگر که یک باری دیگر خاکی من این بار بمیرم رفت
رفتی و زیبایی تو که بسیار بمیرم بازا و مرا تکیه بده واری دلت نه مثل تو چرا تکیه بده وار بمیرم روز نشد از باریت من گریه نسازم چون قطره‌ای افتاده به تکرار بمیرم مادر چه کسی در تو بمیرم که چه دنیا از بعدی تو شد مانی بکار در اینجا чисто крутой натуральный بمارم و دستی تو با پیشانی من کو در دستی تو دستی شفادار یعنی این جرغوته همروی قیموخش این جرغوته قیموخش خواهی کارچکای نفقتی همروی گوشته تصور کنید که خود عجیب است در همین جایی که ما قرار داریم بارون بریده ایستاده است خونه که مشاهده کرده می شود حتما چیزی غوث می پوشی ندیدین لیکن در طرف دیگه اهمیت دید آفتاب است آفتاب با قانون‌های خداوند همه وقت باید باوری ساخت برای چرندن گل